салом дӯстони азизи ман, иншолло ки хубен. Ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Видеои имрӯзаро тамошо кунем. Иншолло ки шумода маъқул мешава. Кас каналам нав медроя, агар маъқул шид ҳатман подписатсия кунем. Колокольчика биҷиқен ки ҳар рӯз видеои нав ба номи маро тамошо карда бутонен. Касда маъқул намешава каналам, ҳеҷ гап не. духтарои хушрӯи ман пешаи навора тамошо кардан лайкотона бимонед, фикрҳои хуби худтона дар комментария бинависонед. баъдан навора тамошо кунем. азизони дилум, имрӯза видео аям хали пичинакпазӣ сар мешава. ман я намуд пичинаки осонаке ки чизош дар хонаи ҳамаи мо шумо ҳастай. як дона тухм духтаро, як пиёла шакар, ним пиёла руған, якта сметанаи майдаҳак, якта разрехитил, якта ванилин, орд духтаро. намхоҳ тайёр кардам як пичинаки осонакай ки ҳама тайёрш карда метавона ва баъд ҳамаи кӯдако фикр мекунам дӯст медорам. намхоҳ ҳама чизакоша як ҷоя мекунем духтаро. ордша медозем, разрехитилша медозем, хамиракша на сахти бад, на сусти бад мехелем. чӣ хеле ки нишон додам ба ҳамин тарз тайёр кунем. умед дорам ки шумода маъқул мешава. бениҳоят ба маззаҳакай духтаро. баъд ана мехе ба ёрдами руған дастамона руған мекунем. баъд куллачаш мекунем духтаро. осонаки ба маззаҳакай духтаро. ёсамин беҳад дӯст медора. барои ҳамура тайёр мекунам. ман мехӯрам хушрӯан пичина. мо чизои начинкадор намехӯрем. на ман мехӯрам, на шавҳарам. он рӯз чӣ пухта будам? пирожнӣ пухта будам. вообще нахӯрдак шавҳарам. ёсамин ку тамоман намехӯрад чизи. ассалому алайкум апову хоҳарони азиз. ман як зани хонашин, соҳиби 4 фарзанд, баробари тарбияи фарзандон, баробари корҳои хона боз дар компанияи Фаберлик кор мекунам. аз хона набаромада маошҳои хуб мегирам. шуморо низ ба кор даъват мекунам. ба шумо донистани забони русӣ лозим нест. ба ягон ҷо баромада фурӯхтани чиз лозим нест. танҳо барои шумо телефони мобилӣ ва хоҳиши кор кардан. ба номерҳои дар рӯи экран буда нависед. роҳи осони корро мефаҳмонам. омӯзиш бепул. духтарои хушрӯи ман имрӯз шуморо қатъи апай Манзураҷон шинос мекунам ки дар компанияи Фаберлик кор мекунад. мехоҳад шуморо ба кор даъват кунад духтаро. кор дар компанияи Фаберлик бениҳоят осонай. вақте ки апай Манзураҷон мада фаҳмон, беҳад ба ҳамаи нозукиҳош фаҳмонда, шуморо метонем ки қатъи апай Манзураҷон кор кунем. беҳад зани меҳрубонай. компанияи Фаберлик беҳтарин компанияи пешрафтаи маошҳои хуб мегирен. дар рақамҳои болои экран бинависонед. маълумоти бештар ай худи апаҷон гирен духтаро. духтаро иҷада ман пичинакомам хали болошона вилка кардам. баъдан якта зарди тухма қатъи камтарак шир дар болошон шакидам ки сирхаки хушрӯ биёянд. намехе духтаро, ҳамаи шумо дар раҳмат ки видеои маро тамошо мекунед ва лайк мемонед, дастгирӣ мекунед, беҳад суханои хуб менависонед. ай ҳаматон миннатдорам азизони дили ман. иҷада пичинакҳои ман тайёр шид. хушрӯчои ман анам хали хушрӯак омадан. беҳад пичини иним хали сабукхӯракай духтаро. ва дар иҷа гуфтанӣ будам ки ман канали нав кушодам. канали духтарои хушрӯи ман. канал ҳам хали ном дора. ман дар силкаша дар чи комментария закрепид мекунам. ҳама каса медроем, подписатсия мекунед. барои чӣ кушодам ки яки ҳамин канали ман ё гум мешава, ё ки мисол телефони ман ягон чӣ мешава, ман наметавонам дига каналамда дуромада, ё ки медузданша, ё ки жалоб меояд, ягон чӣ маҳкамш мекунанд. шумо видеоҳои маро дар ӯ канали дигаре дида метавонед. касе ки маро дӯст медорад, маро ҳурмат мекунад, бидорен дар ӯ канал подписатсия кунед. ай ҳаматон миннатдор мешам, беҳад хурсанд мешам. беҳтаринои ман. адаиҷа боша духтаро, шавҳарам дам хали як хӯроки хали сабукаки тез тайёр кардамша. 2 дона картишка, як параҳак пиёз, як болгарӣ, помидор. анам хел аввал картошкаро медозем, сирхак мекунем иқарак руғанда. баъдан пиёзу болгариёмона медозем духтаро. намакш мекунем, даънакиша мепӯшонем, меиста тайёр мешавад. вақте ки овқот накарда бошем, хали чизако беҳад ба маззаҳаки тез тайёракан дар олда тайёр мешаванд. вақте ки кори бисёр дошта бошам, баъд чиай
шавҳар мегӯяд ки накунам ход ё ки мегира хелешам хали чизако мепазам мехӯрем ё ки ман мегирам даровдам хали чизако тайёр мекунам. мақсад мефаҳмада дар ҳама ҳолат. анам хай духтаро хӯроки мо омода шудак бо лаззатакай муддами худаш қадри пухт авқоти бегӯштӣ ай ба гӯшта ба маззае. боз мо дар авқоти бегӯшт хали ранги гӯштбирон шудагӣ авқоти ба гӯшт намефурамон. инҷа духтаро чӣ хеле ки медонем шумо дина 8000 шида будем. шавҳари ма торт овардай рақами 8 овардай. мо ёсамин пуфка шумо дар раҳмат гуфтак записа наҷи қидаем хай бом хали дастархонака камтарак шумо дар навор кардем. ана михай азизони дили ма иҷада боша духтаро 4 таҳак кулчаи калон кардам. кулчаам хали миёна бо шумо дар навор кардам. хамираш шир дора, руған дора, намак, дрош. тамом ов надора. ма хамири кулча дар духтаро ов намедозам. хай ростиш кардам. хамир карданша сиёмка карда будам удоф бароям қадар хамирша идоф сиёмка накардам духтаро. касе ки каналам медроя видеои пешинарам тамошо кунед. беҳад хурсанд мешавам духтаро ва баъд дар борам бисёр гап задагиам. ҳанам хай духтаро кулчааки маро гирифт. ам хали тунукакш кардам. ада иҷа боша аллакай кулчаакҳои ма пухт. як таш пухт. кулча ба шири холӣ беҳад мулоими хушрӯ мешавад духтаро. духтарои хушрӯи ма ина кулчаакҳои ма пухт. иҷа ма як қаламафатир пухтам ҷӯшае. қаламафатира кардам ози шакарҳо мекунам. шавҳарам абедае кор мея. кулчаакҳом духтаро беҳад дамдамаки хушрӯ омадан. 4 кулчаи калон кардам. ина духтаро кулчаакҳом ишкамтар сирхи бачид телефон да гап заиста будам қад шавҳарам шум ба телефон сирхи бачид. ина духтарако шуморам тайёр кунед агар маъқул шуда боша. кулчаомда хамирашда шири руғана дрожжи ор тамом. га ҳичи надохтам духтаро. овш надохтам. кулчада ов намедозам. малоимакай ана қаламафатиракам боша. ай медонен чи ай угадат кунен чи ай қаламафатирам. зуволои самбусам монда буд ку гуфтам да морозилник мондам шом. амвора гирифтам тунук кардам. ҳамаша боло ба боло мондам. як қаламафатири хушрӯа кишид. иҷада ҳама чизакҳои ма тайёр шуд духтаро. мехай шумо дар навор кардам. духтарои хушрӯи ма канала аётон наброрен. силкаша дар комментария мемонам. будроем подписатсия кунед ва ма видео партофтан мегирам да уам да иям. ҳар диша тамошо кунед дастгирӣ кунед. ма хурсанд мешам. ай ҳаматон миннатдор мешам. ҳамаи шуморо ма аз бараллоҳ дӯст медорам. шумо подписиш кунед. шумо апаву хоҳару модарои меҳрубони маен. духтаро иҷада абетакда шакарова кардам. шавҳарам абедкунӣ омад. хали шакарова кардам. абед кардем ҳардумон. иҷа озуқакҳои дина пухтагӣ. да иҷа боша наора ба охир мерасонам. будроен қатъи апаи манзураҷон дар ширкати фаберли кор кунед. бовар кунед пушаймон намешен. кори беҳтаринае духтаро. касе ки регистратсия шудагӣ нест ҳолиам вақтай будрои напаҷон шуморо регистратсия мекунам ва кора ба тамоми нозукиш ёд мета. азизони дилам таки ҷое бошен. сиҳат саломат бошен. худованд нигаҳбонтон боша. ҳеҷ вақт ғаму дарда набинен. хушбахт бошен. соҳиби фарзандои бисёр шавен. худо нигаҳбон то видеоҳои оянда. امینادان بیا خانه ما مازی میکنیم. سمینادان بیا دوگانه مازی میکنیم. فضیله را نمیگوی؟ فضیله بیا دوگانه مازی میکنم. هر دمان من تو را دوست میدارم. فضیله پریویت بگو. فضیله پریویت. خیلی دوگانه ما همه تان بیاین دوگانه میشیم. خیلی بیاین قد شام باز میکنی؟ بری ایگوشکه دارم.